ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали душанбе шоу. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. мошинҳои фурӯши хитона дар ҳамин номери дар рӯи экранай WhatsApp ё Viber-ра равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 146 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 12 мошини майда, 5 мошини боркаш. беҳтарин видеои бародаро, то охирша тамошо кунед. касоне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман подписатсия кунанд. видеоро лайк гузорем бародаро. баъди як рекламаи кӯтоҳакак мегзарем ба видеои имрӯза бародаро. бо дигар то охирша тамошо мекунем бародаро. шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади қазоқистонро доранд, ин ширкати бародарамон Муминҷон муддати дароз аст ки дар хизмати муҳоҷирон мебошад. шуморо аз ҷои зистатон Москва ё Московский област гирифта соқ саломат бурда меорад. мошинашон бо комфорти баланд, мабодо дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон камбудӣ шавад, ин бародаро худашон ҳал мекунад. номерҳо дар рӯи экран ва дар описани видео. ба шумо роҳи сафед хоҳонам. якум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback, соли барорӣ 6997, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, тонировкаш тамом шидаги, ҳуҷҷатош 2 моҳи дигар муҳлат дорад. кондитсионер дорад, салонаш ҳамаш люксай, телевизор, задни камера ҳамаша дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархш бошад 32000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 219000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро, дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худтона нависед. дуюм мошини фурӯшӣ Lada Priora, соли бароришаш 2007, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, райони Раменский. алиш мешавад ба ягон мошине ки дар Тоҷикистон бошад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra дар кузови седан, соли бароришаш 2002, объем мотор DVD, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош 4 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархш бошад 43000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 294000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. алишам мешавад ба ягон портер. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ Opel Caravan Простой, соли бароришаш 1994, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 20000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 136000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.
پنجم ماشین فروشی اوپل زفیرا سالی براریشش 1999 ابیا موتور 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ евро 4 задагиай ҳуҷҷатош 9 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархш бошад 31 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 212 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ Kia Spectra соли бароришаш 2008 коробка передачаш автомат 4 дар электропакет сидельниёш абагирвател дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри челябинский. нархш бошад 240 000 рубли русӣ мебошад. алиш мешавад ба ягон Corolla ё Mercedes. мошин ё дар Москва бошад дар Тоҷикистон бошад фарқ надорад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21014 бисёр бародаро хостанд ҳамин 14-ра 20-та ба навор гирем. марҳамат соли бароришаш 2004 абё мотор 1.5 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 15 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 102 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ бисёр бародаро хостанд ки Opel Sotkara 20-тар ба навор гирем. бародаро марҳамат Opel Sotka соли бароришаш 2000 авио мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дора. 9 моҳа танировка дора. мошин ягон дард надора. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархш бошад 36 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 246 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ Volkswagen Passat соли бароришаш 1997 мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. дар айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 25 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 171 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед. دهم ماشینی فروشی ВАЗ 21014 соли бароришаш 2007 абё мотор 1.8 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош тамом шидагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. нархш бошад 15 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 102 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран.
марҳамат занг занед. یازدهم ماشین فروشی نکسی دایو سالی برای 6996 ابیا موتور 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош 7 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 12000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 82000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ тангеми фурӯшӣ. тангем соли бароришаш 2008 мангитафон самбуфер ҳамаша задагианша дорад. ҳуҷҷатош тамом шидагиаст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 18000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 123000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. харидори аниқ занг зана бародаро. мегзарем бародаро ба мошинҳои боркаш ку мебинем ба нархошон чӣ хела. якум мошини боркаш грузави газел соли бароришаш 2013 яксола ҳуҷҷат дорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархш бошад 75000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 513000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед. дуюм мошини боркаш грузавик фотон форланд соли бароришаш 2007 ҳуҷҷатош тамом шидагиаст. нав мотор кардагиаст. мошин бори вазмина дидагӣ нестай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархш бошад 27000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 184000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед. сеюм мошини боркаш грузавик хундай портер соли бароришаш 2000 ягон айб надора. дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи спитамен. нархш бошад 45000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 308000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини боркаш грузавик зил 4 баллони ақиб навай 2 баллони пеш миёна нав газ задагиаст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 26000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 178000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. панҷум мошини боркаш грузавик газел соли бароришаш 2007
ҳуҷҷатош нав кардагӣ. мошин ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархш бошад 40,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 273,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. хай бародаро, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад. то видеои оянда хонаободу сарбаланд бошед.